маҳаллаҳои шаҳри Хуҷанд сол аз сол ободтару зеботар мегарданд. Ин раванд бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва шаҳри Хуҷанд инчунин саҳми фаъолонаи сокинон ба роҳ монда шудааст. Сохтмон ва таъмиру мунфаш намудани роҳҳои дохили маҳаллаҳо, чароғонкунӣ байни биноҳо ба хотири амнияти сокинон, бунёди майдончаҳои варзишӣ ва кӯдакона барои рушди солимии аҳолӣ, тозакунии ҷойборҳо ва ободонии гирду атроф аз тадбирҳои ободонӣ аст ки масалан дар маҳаллаи Мевағоли шаҳри Хуҷанд ба чашм мерасад. масъулини кумитаи маҳалла иттилоъ доданд ки дар 72 бинои баландошонаи истиқоматӣ беш аз 20 000 аҳолӣ зиндагӣ мекунанд ва сокинони маҳаллаи Мевағол бо ташаббуси худ дар шанбегиҳо ва корҳои ҷамъиятӣ фаъолона ширкат меварзанд. дар ҳудуди маҳалли истиқоматӣ чойхона, толори варзишӣ, майдончаҳои футбол сохта шуда то ба имрӯз 2100 метри мураббаъ роҳҳои байни биноҳо асфалтпӯш карда шуда дар ин самт корҳо ҷараён дорад. дар бинои мо 50 нафар зиндагӣ мекунанд. дар пеши бинои мо мана чойхони Мевағул, варзишгоҳ, майдончаи бачагона, дар поин боғ, назди бинои мо хеле обод шудагӣ. ба раҳмат мегӯям, миннатдорӣ изҳор мекунам. бояд ки ҳамаи хонаҳо ҳама хел обод шаванд. то 35 солгӣ бо мо ободтар мекунем. хурдҳо аз бузургон ибрат гирифта ҳамин ободониро давом диҳанд. вақте сухан аз ободӣ меравад, маъмулан чашмрастарин намунаҳои он биноҳои обод, роҳҳои мунфаш, кӯчаҳои чароғон ва боғҳои зебо аст. барои сазовор пешвоз гирифтани 35-солагии истиқлоли давлатӣ имрӯз сокинони маҳаллаи Қори Раҳмат Қурбон низ бо корҳои ободонӣ камари ҳиммат бастанд. асоси воқеаи ободӣ инсон ва муҳити зисти наздики ӯст ки маҳз аз остонаи дари хона оғоз меёбад ва бо дарки ин маъне ки дар худ воқеияти бузургро ҷой додааст, сокинони маҳаллаи Қори Раҳмат Қурбони шаҳри Хуҷанд ба ободонӣ рӯй оварданд ва пирони рӯзгордида мегӯянд ки агар ҳар як шахс қабл аз ҳама хонаи худро обод кунад, кӯчаи худро тоза нигоҳ дорад ва фарзандони худро бо ахлоқи нек тарбия намояд, тамоми маҳалла, деҳа, шаҳр ва ниҳоят кишвар обод мегардад. ҳар як сокини маҳалла масъулияти худашро дар назди ватан агар ҳис кунад, агар ҳиссагузорӣ кунад, агар на он ки маҳалли мо, маҳалла, шаҳр, вилоят, ҷумҳурӣ обод мешавад. агар ҳамаш вобаста аз сарҷамъӣ, якдигар фаҳмӣ, якҷоя кор кардан. мана мисол меорем дар ҳамин байни баъд аз чойхона ташкил шудан ҳаминҷоя кӯчаҳои Абдуқаҳҳор Боқиев, кӯчаи Зебунисо, кӯчаи Ҷумъа Подшоев муфаш карда шуд. ғайр аз он кӯчаи Қосим Собиров 250 метр низ мунфаш карда шуд. дар оянда ҳозир кӯчаҳои Наҷмиддин Қутбиддинов ҳозир мактуб тайёр кардагӣ мо ҳаракат мекунем барои мунфашкунӣ унҷа ҳам омода кунем. дар маҷмӯъ дар шаҳри Хуҷанд 22 кумитаи маҳалла фаъолият мекунад ва дар ҳаллу фасли мушкилоти аҳолӣ саҳм мегузоранд. ҳар як ҷомеаи пешрафта ва фарҳангӣ аз фардҳои масъулиятшинос ва хонаводаҳои солим шакл мегирад. агар имрӯз дар маҳаллаҳои Мевағол, Ҷаббор Расулов, Қори Раҳмат, Тиллокон, Ваҳдат ва Раззоқ корҳои дастаҷамъонии ободӣ ба назар расад, пас мебояд дигар маҳаллаҳои шаҳри Хуҷанд низ барои саҳмгузорӣ дар ободонӣ бо ғайрат буданро пеша намоянд. Маслона Муҳиддилозода, Саидулло Арслонов, Шоира Мубинзода, Ахбор.